президенти Тоҷикистон тағйироти кадрӣ дар сафҳои ҳукуматашро идома дод. аз ҷумла бо амрҳои президент Абдулфаттоҳ Шарифзода ки беш аз 20 сол боз сухангӯи президент буд, бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи раҳбари хадамоти матбуоти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шуда, ба ҷои ӯ Заробиддин Қосимӣ сухангӯи нави президент таъин шуд. Заробиддин Қосимӣ 56 сол дошта, зодаи ноҳияи Данғара аст. дар гузашта сухангӯи вазорати дифоъ ва як муддат муовини сухангӯи президент ва мудири хабаргузории давлатии Ховар буд. ӯ солҳои охир ба кори дипломатӣ гузашта, аввал сафири Тоҷикистон дар Арабистони Саудӣ ва ахиран дар Миср буд. ҳамчунин рӯзи 29 январ бо фармонҳои президент Матлубхон Саториён тарки мақоми муовини сарвазир карда, билофосила ба ҷои Зулфия Давлатзода вазири фарҳанг таъин карда шуд. аммо ба ҷои худи Саториён президент Дилрабо Мансуриро муовини сарвазир таъин кард. таъини Дилрабо Мансурӣ устоди собиқ донишгоҳи техникии Тоҷикистон ки аз соли 2015 вакили маҷлиси намояндагон ва 4 соли охир муовини раиси ин палатаи парлумон буд, иттифоқан дар рӯзе сурат гирифт ки ӯ ба сини 50 расид. Дилрабо Мансурӣ 29 январи соли 1974 дар шаҳри Хуҷанд ба дунё омадааст. ҳамин тавр бо фармонҳои президент Саъди Қодирзода аз мақоми раиси кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ барканор ва ба ҷои ӯ Султон Раҳимзода таъин шуд. Раҳимзода 49 сол дошта, зодаи шаҳри Норак аст. ҳамчунин рӯзи 29 январ бо қарорҳои ҳукумат Ҳилолбӣ Қурбонзода аз мансаби раиси кумитаи занон ва оилаи ҳукумати Тоҷикистон бо сабаби ба кори дигар гузаштан барканор гардида, ба ҷои ӯ Бунафша Файзиддинзода таъин шуд. Файзиддинзода то кунун раиси шаҳри Леваканд дар вилояти Хатлон буд. Ҷамшед Каримзода, Комил Гулмуродзода ва Рукмина Сафарзода аз вазифаи муовинони вазири молия низ бо сабабҳои ба кори дигар гузаштан барканор гардида, аз миёни онҳо Рукмина Сафарзода ба ҷои Шаъло Сайфзода муовини раиси Амонатбонк таъин шуд. ҳамчунин рӯзи 29 январ бо қарорҳои ҳукумат Нусратулло Мирзозода аз мақоми муовини раиси кумитаи давлатии амнияти миллӣ, Давлатзода Сайфиддин аз вазифаи директори донишгоҳи давлатии Бухтар ба номи Носири Хисрав, Шарифзода Мумин аз вазифаи ректори донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд барканор гардиданд. ба ҷои Мумин Шарифзода, Ҳошимзода Ҳомид ва ба ҷои Давлатзода Қурбонзода, Маҳмадалӣ Раҳмат роҳбарони нави ин ду донишгоҳ таъин шуданд. ректори нави донишгоҳи Бухтар 2 соли охир раиси кумитаи иқтисодӣ ва молияи маҷлиси намояндагон, палатаи поёнии парлумони Тоҷикистон буд. Сайфиддин Давлатзода баъди тарки мақоми ректор билофосила раиси комиссияи олии аттестатсионии назди президенти Тоҷикистон таъин шуд. ӯ дар ин мақом Абдухалим Розиқзодаро иваз кард. ҳамчунин Амонулло Салимзода аз хонаводаи пурнуфузи Салимзодаҳо аз ноҳияи Данғара ки аз соли 2020 дар мақоми муовини якуми раиси вилояти Хатлон кор мекард, ба ҷои Нуралӣ Асозода президенти Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон таъин карда шуд.